салом алайкум дӯсто ва бародарои азиз. Ҳамаи шуморо ба канали Автотиви хуш омадан мегӯям бародарҷоно. Имрӯз 15 марти соли 2024. Мошинои соз гирифтагиам мақсад Москвичам ҳастай. Солаш 1988 87. Мошинаи арзон гирифтагиам ростига ҳам дар талаботи хичон ҷавобгоҳанд, ҳам дар нархшон меарза. Касе ки хона дора, мошин дора, замин дора, инами номерои дар болои экран мондагӣ охириш 8052 9 ҳамида WhatsApp астай бародаро. Занг бизанен мақсад барои реклама хона мошин шуморо иншоалло ки ман реклама мекунам, савдо мекунем бародаро. беҳад мошинои соз гирифтагием маъқултон мешавад. Бародарҷонон бизанен ҳамун лайк, подписатсияро зангуларо мезанем, видеоро дар дараҷаи максималӣ поделиться мекунем шавинар. Инак мегзарам ба эълони якуми имрӯзамон. Эълони якумон чиай? Эълони якумон Москвич 412. Солаш 1986. Мошинча қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша 25555 сум мега. Холи бензинай бародарҷоно. Кузовиш седанай. Объем-моториш 1.7 как обычно. Пробегш 12345 пробег дора. Коробкаш механика. Мошина ҳолатиш 100% мега. Қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе дар номерои охириш 1665 185 хати. Зангиш бизанем бародарҷоно, агар маъқултон боша. Видшам созай, мошини хишам тоза кай. Гуфтам одам ки мошин ягон нақс надора. Маъқултон шида боша бародарҷоно, марҳамат занг бизане айнуми канали мо. Мегзарем ба эълони дими имрӯзамон. Эълони димонам бо Москвичай. Москвич 412 ҳаиш. Ва гуфтам соли 1988. Мошинча қарор дора дар Хуҷанд. Нархша 13000 мега. Ва фикрам ки дар нархаш худаш меарза. Ай видиш мошин хеле тоҳозира тоза. Состоянияш худаш гум карги нестай. Бензин плюс газай. Кузовиш универсал. Мошин вообще камрасход дастрости гап. Объем-моториш 0.6. Пробегиш 1234. ам хеле хай найсонда рӯй кардан ростига бардора пробегша. Коробка механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад гуфтааст. ина марҳамат 13000 мошин. Номерои охириш 0910 да занг бизанен. чахшак нахатиш. Мегзарем ба эълони сеюми имрӯзамон. Эълони сеюмон чиай? Opel Astra F. Ки солаш 1996. хеҷибек мегаи мошина. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. нархша 26000 сомонӣ мега. Бензин плюс газай. кузовиш хеҷибек. объем-моториш 1.6. пробегш 1235. коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора. харидори аниқ занг бизанем. бародарҷо шумо эҳтирома хоҳиш касе ки аниқ мехаридани ҳастай занг бизанен. бо иншоалло ки арзон мекуна. касе ки намехара бародаро занг назанед илтимос. дар номерои охириш 6493. эълони чорум имрӯзаи мо. эълони чорумон Opel Astra F. ки солаш 1997. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дараи рушд гаштаги хушрӯяк тоза озода. бо нархша мега 20000 сомонӣ. шояд ки ба ин сину сол, ба ин нарх наво ростига мошин шояд ки дар талаботи худаш ҷавобгӯ бошад. холи газай. кузовиш хеҷибек. объем-моторша бигирам агар 1.6. пробегиш 12945 пробег дора. коробка передачаш механика. срочно ка мега фурӯхтан дар кора. мақсад ма дар сум дар кора гуфт. гуфте майла ка гап нест. мошинта дар реклама мемонем. инами номерош 907 99 79 96.
марҳамат занг бизанем барен мошина бигирен аз шаҳри Душанбе ай пойтахт. эълони шашми имрӯзамон. эълони шашмон Opel Astra F ки солаш 1997 мошин қарор дорад дар Данғара ҳай. нархша 12000 сомонӣ мега. бензин плюс газа намин номерош короче мондагим бародарҷоно 94 20 20 24 конкрет номер дошта хачам. кузовиш хеҷбек, авио моториш 1.6 18374 пробег дорад, коробкаш механика. дар ҳолати хуб қарор дорад. 10 моҳ ҳуҷҷат дорад. хадовоиш созай, моториш расход надорад, мақсад моториш ҳам созай, мотор намекунӣ. ҳолатш соз дорад, марҳамат занг бизанед. эълони ҳафтами имрӯзамон. мегзарем ба мошини ҳафтам Opel Vectra A ки солиш 1994. ин мошина қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Vectra мо дар шаҳри Душанбе, номерои 901 09 06 83. нархша 20444 сум мега. бензин плюс газай бародаро. кузовиш седан, авио моториш 1.6 пробегш 12305 пробег дорад, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. газ бензин ҳардуш кор мекунад. 8 моҳ ҳуҷҷат дорад, бо 8 моҳ ҳуҷҷати солона, 4 балони нав, салон тоза, мотор модел моторш мақсад ай модели хичай хеле мотори нав как нестай ба тозира наки созай, аккумулятор нав, срочно мега ака фурӯхтан дар кори. марҳамат да 20000 махултон боша занг бизанед. эълони ҳаштам монда мегзарем шерои нар. эълони ҳаштамон Hyundai Sonata ки солиш 2009 Hyundai Sonata холӣ. ин мошинам қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 2009 мошин 2009 нархша 75000 сомон мега. холӣ бензинай. кузовиш седан, авио моторша бигирем агар 2.4 пробегш 171000 пробег дорад, коробкаш механика. Hyundai Sonata дар ҳолати олӣ қарор дорад. ягон расход надорад. мешинӣ ҳай мекунӣ. расходаш 10 литрда 135 км мегардам. катализатор заводской истодагӣ, мониторш Android, 4 балони нав, ҳуҷҷатош солона, ҳамаш кадагай алиш намешавад. ина марҳамат бародаро. мегзарем ба эълони наҳамон. эълони наҳамон Jeep Cherokee 1997 сол Jeep Cherokee. мошинҷа қарор дорад дар шаҳри Ҳисор ки нархша 30000 сомонӣ мега. саляркай, мақсад дизел, бензин газ нестай мақсад. кузовиш универсалай, ба фикрам кам тарак моториш калонтар будааст. 4.5 моториш, коробка передачаш механика. срочно мошин дар Ҳисор бо муомила дора мега. ҳами бародори ҳисорӣ шедриянда ҷипа гуфтаста ки 30000. мақсад ин мошин дар кӯҳ пушта мақсад нормали мерава. састанша бо занг бизанед шерои нар бо мегатонам мохчон. марҳамат намахултон бошад. мегзарем ба эълони даҳаммон. эълони даҳамонам бо ҷипай. Jeep SJ солиш 2004. мошин қарор дорад дар Истаравшан 50000 сомонӣ мега. бензин плюс газай. кузовиш внедорожник. рости гап хидм на ҳами ҷупо маъқулай бародарҷоно. кузовиш внедорожник, коробка передачаш механика. мошин полный привод барои кӯҳай. пастию баландӣ ҳамаша ҳастай. зурай мақсад. ҳуҷҷаташ 100% бо болои утилизатсия дора мега.
нигоҳ кунен барои кӯ пушта мошин соз боша ҳатто ягон ҷош задагӣ хироштагӣ мақсади гап ки кит хӯрдагӣ нестай. марҳамат маъқул тамоша шероинан занг бизанед. 11 эълонда мегзарем ака. эълон 11 чия? эълон 11 ҷипай. ҷип вагонер. солиш 2000. мошин қарор дорад дар ноҳияи Восе. нархша 22000 сум мега. дизелаям мақсад саларка қатъия гуфтам ку газ бензин нестай. дизел саларка. кузовш универсал. аби моторш 2.8 ба фикрам камтар дигаи калонтар будааст. коробка передачаш механика. ҳолати мошин хубай. илтимос мега ака харидори аниқ боша занг бизана. мақсад касе ки намехарен занг назанед. бардоро имрӯза видеомо ба анҷом мераса. як бор дига лайк, подписатсия ва зангдара баҷиқен. илтимос дастгирии шумо дар кора фақат. дастгирии шумо пешравии кори мо ҳай. раҳмат ба шумо ки моро тамошо кардем. то видеоҳои оянда.